барномаи чашмаи умед бо Саид Мурод Давлатов ҳар рӯзи шанбе дар шабакаҳои Дифилм. дуруд ба шумо дӯстони азиз. ростӣ дар як осоишгоҳ, як табиати бениҳоят зебо қарор дорем. дар Ӯзбекистон ҳастем. дар ҳамин ҷо Давлатов дарс дорад. мо як рӯза омадем, дар як чиз ҳайрон мешавӣ ки ҳазорҳо мардум, садҳо мардум, қирғизҳо, ӯзбекҳо, қазоқҳо, русҳо, киҳо омода бо пули калон дар ҳамин ҷо бо Давлатов дарс мехонанд. аммо мо барномаро барои мардум ройгон мекунем, пешниҳод мекунем, як чизҳое менависанд. мардум борҳо мегуфтем, доим як суол медиҳанд, мегӯянд ки аму гуфтагиёша надорад, ҳеҷ чиз надорад. охир бигзор надошта бошад, бигзор мошин надошта бошад, хона надошта бошад, аммо шумо суханаша гӯш кунед, ин мард чӣ мегӯяд? агар дар бобати чиздорӣ гирем, охир паёнбармонам, паёнбаро ҳам аксараш чизе надоштанд, аммо суханошон дар ҷаҳон аст. аз ин сабаб як шиор дар майнаи мо ҷо шудааст ки ба шумо мегӯям, набин ки кӣ мегӯяд, бубин ки чӣ мегӯяд. чӣ гуфтан инҷо муҳим. дигар чӣ кор дорем, мошин дорад надорад, бизнес дорад надорад, маълим аст, маълими оддӣ аст, бояд гуфтаашро гӯш кунем. лоақал агар гӯш накунем, неш назанем. ростӣ хуб медонед ки мо хушомад нагуфтем борҳо касеро, ва ин ҳам хушомад нест. аз он сабабе ки дарсои ҳамин мард пулакӣ аст. мо ин одам хеле суҳбат кардем ба хотири пешрафти миллат. ин чизе ҳаст, ин дарде ҳаст ки на ҳама фаҳмиданаш метавонад. хай биёед назди устод меравем, суҳбат мекунем ва аз ин суҳбат танҳо оқилон ба худ чизе мегиранд. намедонам гӯям ки шумо хушомадед ё ки шумо маро мегӯяд хушомадед. хушомадед. нури дида ака мо инҷи дарс дода истодем. нури дида бе диловарҷон. мо аз Тошкан ба Тошкан берун ростига худам намедонам инҷи угам гуфтаги пансионаташ ҳаст. ин аз Тошкан берун манам намедонам кадом район ба ҳастем. манам мебиёранд мебаранд, худам намедонам дурустатар. оғоз мекунем. марҳамат. имрӯза суҳбата гумон мекунам ки атрофи чун мо омадем, шуморо дар ҳолати дарс пайгирӣ кардем. ва мехостем ки атрофи ҳамин суҳбат кунем. бале. ман ҳозир дарс дода истодиам дар бораи чӣ хел соҳиби недвижимост шудан, сарфи назар чӣ хел даромад дорад одам. вай даромадаш $100 ме, $1000 ме, $5000 ме. сарфи назар ҳозир ҳамин дарсе ки ҳамин имрӯз панҷум рӯзаш аст, тамом мешавад. имрӯз рӯзи ахирон бо пага сар мешавад, бо дигар группа одамо мебиён. ҳозир як группи мо ба намин дар бораи недвижимост ман гап зада истодиам. чӣ хел недвижимост гуфтан, ин хона, завод, офис, кафе, разница нест. недвижимост ҳамин дарси ман ба ҳамин ҷо ҳаст. Россия ҳаст, аз Қазоқистон, аз Қирғизистон, аз Ӯзбекистон, ҳар шаҳрон ҳамин одамо ҳар хел бизнесмена. нигоҳ кунед устод, чаро шумо маст ҷойҳои интихоб мекунед аз рӯи оне ки мебинем табиати зебо дорад? оё ин ягон нақш дорад аз оне ки дар парта нишаста ё ки дар дохили ягон бино нишаста дарс хондан, ё оне ки дар ягон ҷои истироҳатгоҳ ба монанди пансионат? ин беҳад зарур, ин беҳад зарур аст. чиба ки ҳамин атмосфера, худи атмосфере ки аст, муҳит вай влият мекунад одамба, самочувствие одамба, баъд фаҳмиши одамба, баъд ана скорости мышления одамба. вай одам вақт ҳамин бизнесмен, бисёр одаме ки мехоҳад ки успешен, вай доимо офис ба кор ба шаб то рӯз болои кор ба банд кай, вай вақти ягон ҷо рафта дамгириам надорад. барои ҳама қадар мо чӣ кор карда мекунем? мо ҳамин хел ҷоҳо ба ташкил мекунем ки вай вақте ки инҷо омад, по крайней мере
як миқдор майни сараш озод шавад ки ҳамун омӯхтан ба банд бошад ва ҳамун илма гирифтан тод ҳамин пиёла пур бошад резе дага чой рехтаги тун замин ба рехта мебуравад барои ва сознаниаш холӣ буданаш дар кор ва мо аввал ҳаракат мекунем инҷо мегирем мо соати 6 сар ба клуб здорове дорем шумо агар 6 сар меомадед унҷа медидед ва теннисни кордеку ин тарафи бассейн боло ба шумо пешкатежатон ба ҳамонҷа мо ҳамонҷа 6 сар ба мехезем аввал полностью клуб здорове дорем барои чи клуб здорове ай барои скорост мышления дига кардан ҳамин сари одам ва майни сари шумо баданатон бааст ин чӣ гуфта агар бадан виале бошад касале бошад мондашудгӣ бошад майни сар нағз кор намекунад барои ҳамон ҳаракат кардан дар кор ки агар ки бадан чи энергични бошад майни сар ҳама қадар скоросташ бақувват ай беҳад зарур ай ки ин ҳар душа гармонично зиёд карда рафтан дар кор мисол ман баъзе одама дидам ки фақат баданаша накашад кардаги ай майни сараша не барои ҳамон фаҳмишаш кам вая не ки кулак такой фаҳмишаш кам а баъзе одама дидам фақат майни сараша накашад кардаги ай физически беҳад слаб яки ранги арматура амин вай ин хелишам пур не ки на инаш на ваяш ҳаёт ба сахт муваффақ шуда наметавонад чиба ки ҳар душ дар кора одам ба чиба ҳар душ дар кора мана мисол одам ба умственный труд чизе илмӣ чизе ки хондан чи одама чӣ кор мекунад фаҳмиша дига мекунад скорост мышления дига мекунад скорост мана мисол баъзе вақт як задача ҳаёт метиҳад пеш шумо ба баъзе одам тез ҳал карда метавонад задача баъзе одамо солош хати ҳал карда наметавонад ҳавай аз скорост мышления вобастагӣ дорад суръати ҳамин фаҳмишаш баъд сеюм чӣ метиҳад одама дурбин мекунад умственный труд ҳамин кори ақле одама дурбин мекунад ана воображение одама зиёд мекунад одам ҳазорҳо роҳҳои ҳалли масъала ёфта метод ҳазорҳоша экономна выгодна прибыльна мани ҳазор як чиз ёфта метод ҳамин чӣ ин кори илмӣ одам ба ёрдам мекунад кори ақл кори илмӣ анакун физический труд чӣ метод нигоҳ кунед умственный труд физический труд кори ақле кори ҷисмонӣ чӣ метиҳад воля выносливост терпение характер одама бақувват мекардаги ин кори ҷисмонӣ ай одама мисол баъзе вақт мушкилӣ бафтидаги худаш ба бовариша гум накарда мушкилӣ аз сар гурзондан ин кори ҷисмонӣ ёрдам мекунад ки баъд кора то ахира бурдан не сдаваться по полпути низ биро ба баъзе одамо аз бараш мебурад монда мешавад хронически усталост пайдо мешавад монда мешавад а бари кор мебурад рӯҳ афтода мешавад ҳамин чизҳо вақте ки ҳар душ якҷоя шуд одам беҳад тавоно мешавад дарунаш тавоно мешавад дарунаш ҳама тавоно мешавад ки на аз кор метарсад на мушкилӣ метарсад на банкротство метарсад на кризис метарсад на ягонташ наметарсад чиба ки вай а любой соҳа ҳам здоров саломатиш уже қувваташ мерасад ки ин чизҳо преодолеть кунад времени неду барои мо системаи ман яке аз системаи мощнитарин системаҳои системаи ман ҳамин одаме ки дарси ман ба биёд ку действительно вай ҳамин хел комбинация заложить мешавад вай ба ки вай имрӯз не пага не фарду не бас фарду як рӯз ин гуфтагиҳои мана кардана сар мекунад таъриф нашуд устод не чиба ман чиба ки таъриф нашуд чиба ки ман бисёр система омӯхтам ман медонам бисёр система ки дар дунё ҳастанд ман бисёраша гашта дидагидия бисёраша гашта дидагӣ система бо ҳамин хел заложит кардагаем диловаршо ки чиба ҳамин баъзе одамо мана он рӯз бемудӣ дага тошканба ҳамон шогирдам аз америка мебиён чиба одамо аинҷи америка мерад хундан ва ё америка дарсҳои ман ба мебиён чиба ки медонад ки модел кор мекунад ман 34 та миллионер выращивать кардам бачаҳое ки оддӣ буданд бизнесменҳо ҳамина аст тарбия кард 34 та ҳозир дасти худам тарбия кардаги 34 та миллионер ки мисол ҳамон одаме ки састанаша $1 миллион зиёда ҳамино бечоро 1000-3000 то $10,000 кор мекард моба ҳозир ба ҳамино ҳаманш миллионер шуд чиба ки ман методи ки мо сахт результативни ай акун барои одами оддӣ методи ки мо сами подходящая барои мо ман медонам ки бизнес ба мушкили бисёр ай ҳаёт ба бемушкилӣ намешавад бехатоӣ намешавад ягон одами муваффақ бехатоӣ наметавонад муваффақ будан сарфи назар ва ин шоу бизнес байме ин музыкант ҳастме ин чӣ гум ин политик ҳастме ин религиозный деятель ҳастме ин мисол гум спортсмен ҳастме ин бизнесмен любой одам то дарунаш бақувват нашавад вай 99% дарун бақуввате 1% берун мумкин хай 2% берун баъд ҳавай результат метиҳад ва реальный результат метиҳад барои мо ҳозир агар шумо гашта дидед инҷа бисёр шогирдҳое ки дида студид айно ҳар куҷо монад мана мисол амино буред имрӯз гӯед ки ту ҳамин недвижимост ба миллионер шудан ёд гирифтӣ ё не якта дута ситаша пурсед ва шумо мегуфт нигоҳ кунед устод
غیر از این لاگر در лагери دیگر بیش از 150 بودن کودکان 192 касан 192 کودکی که از تمام جا اومدن شما درسشون میدید. بله این خیلی است. من متدی که من برای همین формирование личности, самостоятельный будан, характер бахват кардан, финансовый интеллект джоба-джо кардан. Ман ҳамин чи мо 10 сола мегирам боло то 18 сола беҳад результативный ай. Ман ҳамин аз соли 2012 гурзунда истодам. Вообще 2009 10 сол пеш аз ин гурзундам 6 моҳа ки барои таҷрибавӣ. Баъд 2012 сар кардем массала. ҳозир ҳаме қадар мо ба ҳамин хел одам бисёр аст ки соли гузашта мисол соли гузашта накунем карантин буд, 1 сол пеша истиқулба буд, 160 та одам буд. ҳозир аз сабабе ки одам беҳад бисёр шуд, ман ино тақсим кардам. ҳозир ҳамин ҷо ба 192 кас аст, истиқул ба 170 кас аст, сочи ба 100 кас зиёд аст. ҳозир ман ҳамин ҳозир ҳамино ҳар ҷо ман маҷбур шудам тақсимшон кардам. ки мисол ҳамон регион ба наздиктар бошад тақсим шуд. Одам беҳад бисёр. Устод, шумо равоншинос ҳастед. Шояд аз баъдан волидайн падару модар хубтар донед чӣ гуна тарбия кардани фарзанд дар соҳаи илм. яъне ки гарчанде ки шумо садҳо ҳазорҳо кӯдак қати кор кардед, хатогиҳои падар модароне ки дар Тоҷикистон ҳастанд чӣ гунанд ва чӣ гуна ҷалб кунанд ки фарзандошон китобхон шаванд, чӣ роҳҳо аст? Ман мегӯям ҳамин хатогиҳоша гӯед ва фоидааш. хеле бисёр аст хатои мо. айни ҳол ба мисол айни ҳол ба якта хатое ки мо мисол бисёр халқи мо массава карда истода фарзандаш чӣ мегӯд падару модаро мегӯд ҳамин хундагиҳо чӣ шуд, ту кора ёд гир, рав Россия кор кун, биё худата зиндагита бин. ҳамин массави одам, ман як кас ду каса намегӯям. Конечно одамо 5%, 10% мо дига хел кардана, не ки 50% зиёдтараш ҳамин гапа гуфта истода. Хундагиҳо чӣ кор ки ту кунӣ, ту рафта кора ёд гир, ягон Россия мери, як ҷо мери. Якум хатое ки ҳаст мардуми мо ба. Дуюм хатое ки ҳаст, одамоа чӣ ба тарбия мекунанд? Фақат навъи гӯш карда тарбия, то есть аудиальное восприятие. ту хонда не ту гап як кас ба суҳбат як кас ба шин. Ин суҳбат як кас бистан фоидааш ҳаст. Не ки агар бо хонданам қабаташ бакунадага пухта мешад, одам пухта мешад. То есть ин навъи тарбиявии мо дуюмаш ин чизе ки ман шумо бисёр миллати мо ба аст менталитет. Сеюм баъзе ҳамин қишлоқҳои мебинам гову молош намефурӯшад падару модар ҳамон фарзанда студент карда рой мекунад. Не ки вай студент мехунад намехунад вай падару модар гумон мекунад ба умед мешавад ки вай пага мехунаду тавоно мешуду мана мебинад. Ин чӣ ҳаст? Мана мисол як муддате чӣ аст? Фарзанда ҳамон ҷо рой кардан мегирад. Ин як вай аст. Баъд як чизи асосии хатое ки мо карда истодем, хатои мо кӯдака пеши мо намечинонем. мо вақте ки меҳмон мебиёд кӯдака мегӯем меҳмон омадан хеб рафт. Мо кӯдака дуғ мезанам намемонем шинад қати мо. Ҳатто байни калоно ҳам чунин аст. Бале, калоно шистан кӯдака мегӯем хеб рав анҷа. Кӯдак қати калон чо мекунӣ ҷишта? Ин сабаб ҳам дорад. Баъдан калонои мо бефаросатӣ гап мезананд, аз ин сабаб дур мешавад. Чизе ки набошад. Вай кӯдак баъд аз куҷояд мегирад тарбия? Вай кӯдак вай набинад. Қати одам мегӯяд одами одам набинад аз куҷо одам шавад? Вай қати одам шинӣ хези суҳбат кунӣ гардӣ бинӣ баъд тез ёд мегирӣ. Вай набинӣ ёд намегирӣ. Ин як хатои калонтарини мо ҳамин. бовар кунедана. Вақт ман хулоса омадам ки ҳозир ман бисёр ки ҳар куҷо мегардам, кам вақт мешад ки кӯдаком қати шинам. ҳар боре ки кӯдаком мебинам, ман қати мегирам мегардонам. Қати мегирам писарчам мерам. як рӯз вохӯрӣ доштам, як дута министр қати даже Қирғизистон ба. ҳамин бачам гуфтам қатим рафтам. ҳамин писарам қатим. Вай гуфтам шим бачам приёмный ба дарома. Баъд вай одам бурума гуфт ки шумо писарчатон қати ман гуфтам бале. Ман гуфтам я так воспитываю своего ребёнка. У меня такой между делами, походами того. Вай вақте ки мегардад, мебинад, вай фаҳмишаш дига меша. Ман як ҷо ки мемуна гон духтарчам писарчам қати мегирам мерам. Ман аш парво надорам. Вай мефурад, намефурад. Маъқулай, маъқул нест. Ман мехоҳам ки фарзандам шинохеза ёд гирад, тарбия ёд гирад, одамгирия ёд гирад. Барои ҳаёти ино ман ба важнитар аст, чем минени як кас дига. А парво надорам вай чӣ мегӯяд мана. Чиба ки у меня есть мақсади худам, ман мехоҳам фарзандам тавоно шавад, фарзанд баақл бошад. Ин беҳад зарур. Устод, ҳазорҳо падар ҳастанд ки дар муҳоҷират ҳастанд. ҳазорҳо зиёд ҳастанд. онҳо мехоҳанд ки фарзандашонро тарбия кунанд, аммо рӯзгор аст. барои онҳо чӣ тавсия метиҳед? онҳо дар дигар ҷо ҳастанд, аммо фарзандҳо дар зимаи модар. ман вақте ки ин беҳад зарур, ин беҳад зарур. барои ҳамин хел одамо ман аввал васия мекунам ки модараша хононад. ҳамин зана хонондан дар кор. Чиба? Пайғамбар мо саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтаган ки модар
мадрасаи фарзандае. Аввал модараша хононад. Агар ки ҳамин зан бефаросат бошад, зан бефаҳм бошад, фарзанди хуб тарбия кардан наметоед. Тем более вақте ки шумо солош қати дур ҳастед, тем более кардан наметоед. Барои мо аввал оила хонондан дар кор. Оила ба насиҳат карда китобхона ёд додан дар кор. Ҳамин оила китобхона сар кунад, ман чиза мегӯм. Оила ба дута чиза ёд додан дар кор. Якта китобе барои пичравӣ, китобе барои психология, китобе барои рӯхан одама тарбия мекардагӣ, классикои худомо. Дига чи? Ман ин китоба даст ба қаб, ман ин даст ба Қуръона қаб. Ҳамин ҳар дуя хондан мегирӣ. Вай вақте ки майни сари оилаш ба пур шудан гирифт, вай ҳамон чиза кӯдак ба гуфтан мегирад. Фаҳмидед? Вай ҳамон чиза кӯдак ба гуфтан мегирад. Агар майни сари вай холӣ бошад, ҷои сари вай фақат чи ҳамин турецки сериал ҷо мешаду, корейский сериал ҷо мешаду, ба вай фақат мебура куча туи ин кас ин хеле будааст, туи вай ин хеле буда, вай ҳамон гапҳои хона ба гуфтан мегирад. Якуми барое ки фарзанди ҳамон одамое ки дар муҳоҷират ҳастанд, маслиҳате ки ман метиҳам, якум коре ки бояд кунанд, ҳамин кора кунанд. Якум кор оила ба насиҳат кардан, худоҳошон китоб рой кунанд, худоҳошон гун мана фалон китобҳо ман фаҳмидам китоби хуб будааст, ту бояд амина хонӣ. Коре кунанд ки оилаҳошон як чи омӯзад, як ҳунар омӯзад. Якум кор оила сар кардан дар кор. Ҳамин зана тарбия кунед, миллата тарбия мекунед. хоҳед ки ҳамин действительно миллати мо дигар шад, аз зано сар кардан дар кор. Ҳамин гумроҳии халқи мо зеҳнаш кунде, худаш ба бовариш нести, психологически замкнуте, ҳамаш аз ҳисобе ки зано мо намехонанд. Мо зано мо я худоҳо мо фақат аз хундану ҳама чи пеш кардему, гуфтем шин, кухни ба шин, фақат хӯрокпаза ёдгир, либоса шустанагӣ бас. Ин айби мо, ҳамин хатои 70-100 сола кардагиҳо мо имрӯз азобаша кашида истодем. Имрӯз ҳаме бачаое ки вай занак тарбия мекунад, бача марди кор. Вай занак бача тарбия мекунад, марди кор. Чиба ки вай фаҳмиш надорад. Вай ки тарбия мекунад? Вай зан тарбия мекунад. Зан майни сар нигоҳ кунед, Александр Македони чиба мехел шуд? Модараш вақте ки ҳамин Александр таваллуд шуд, буромада мардум гуфт ки дар дунё худо таваллуд шуд. ҳамон кӯдака бардошта бурума гуфт ки Бог родился на земле. Ҳамон мардуми худаш ранги герой ва қабул мекард. Ранги герой. Ҳамин бача гумон мекард ки як тавонои аҷоиб буд. Тамом модаре ки ман дидастам, тамом паҳлавоне ки ман дидам, мадараш ба ҳамчун паҳлавон ахурди тарбия карда. Фаҳмидед? Ахурди гуфт ҳамин гапа. Ки ман он рӯз нигоҳ кунам кадом як ва намедонам номаш ки бошад, Нечайна фейсбук ба дидам, интервю гирифтастон кадом ба фикрам ки чемпион кадом. Ба фикрам Догӯстонӣ бошад, чем бошад, ки бошад. Ман рости гап диққат вақт надорам. Парваростам ту фақат медарам отзывҳои шукваома мехонам, бинам ки мардум чӣ хел фикр дорад. Ки ҳам ту нигоҳ кунам, кофта фурӯмадан бурумад мегӯяд ки модарам ахурде мегуфтанд ки ҳар боре ки ҳамин чемпиона медидан вай ба телевизор ба мегуфтанд кай мешуда бошад ки ҳамин як рӯз дар ҳамин телевизор писари манам нишон диҳад. Ман мегӯ қабат ба шиста орзу мекардам ки як рӯз амонҷо буром. ина дидеде ахурди майни сари кӯдак ба ин чизаҳо ҷо мекардан. ин ҳамин хелай, ин қоиди дунё ҳамин хелай. ҳамин манам модарам ҳамин хел тарбия кардан. Модарам ман ба фақат мисол меовардан, ҳамон ҳамқишлоқҳои ман мушовири президенту, сафирою, дигаро мегуфтанд, манам орзу мекунам ки як рӯз бачам ту ҳам қишлоқ бии ки як кас ҳамин хел саломат кунад. ҳамин чизҳо майни сари одам ба ҷо мешавад. барои ҳамон мусофирон ман мегӯям ки аввал оилаотун сар кунед, оила хор накунед. Оилатуна хор кардед, фарзандтун ва гумроҳ мебурад. Фарзандтун зеҳнаш кун мебурад. Оила хор накунед, шароит созед оила ба. ин якум коре ки бояд ино кунанд. Дуюм коре ки кардан дар кор, ҳар ҳафта хай ҳозир технология ҳаст ку. Технология Skype ҳаст, Zoom ҳай, мана ин дига чи WhatsApp ҳай. Доимо фарзанд қати кор кардан дар кор. Мана мисол, ҳамон ҷи шишта фарзанд роҳбарӣ кардан дар кор. Ман ҳамин хел мекунам. Манам бисол ҳар вақт роҳ бастам. Хай ман ҳозир фарзандом ҳамроҳи манан инҷи дар сома ҳасту ва қати мегардам. Ман бисёр ҳаракат мекунам, қати мекунам. Каникул ҳаст, ҳозир бар дарсҳои мактабиҳошон нест, қати мегардонам. Ҳозир ман фарзандом қати ман. Неки вақте ки мисол ана манам дур бастам, ман ҳар ҳафта программа дорам. ҳар як фарзандам қати. ҳар як фарзанд программа. Ман ҳар ҳафта мешинам, суҳбат мекунам ва қати аз дур скайпу ва қати зум қати мепурсам бачам, ту ин программа чӣ хел кардӣ? Инаша чӣ хел омӯхтӣ? Якташ фигурни катани мемирад, якташ математика. Бачаҳои ман як минут вақти холиҳошон нест. Як минут. Мегӯям, ту ин программата чӣ кор карда истодӣ? Ту мана ин дарса чӣ хел шуда истодааст? Ин вай падари як фақат либос харидан ё ки як ишкамаш ба хӯрондан нест. Падари аз сидқи дил қати вай ба мер суҳбат карданай. Модариам ҳамин ки ҳамин кӯдак
действительно дилкушод бошад, ин беҳазар ба ма ва мотивировать кардан дар кудака та ман ами ту ба ман ин план ту ба чӣ мехоҳӣ ҳа ман мехоҳам ки фалон кор ман мехоҳам ки даже ман элементар нами кудакон ба ман ягон чи ягон вақт ҳам ту харида наметиҳам мумкин не ман мегӯям бача ман ба ҳаётам ба ягон чи ҳам ту наомадааст ти должен заслужить ту бояд ин ба лоиқ шавӣ ба мегӯям писарам нақша чӣ хела мана мисол ҳозир духтарча мана мегӯяд ки додо ман ба телефон гирифт ман гуфтам хорошо гуфтам а какой у тебя план планат кадомай акон ҳар як панҷ градага ёки ҳар як нақши ҳар як мақсадаш ба агаки мақсаде мондагиша амалӣ ки гардон ман ҳамон мақсад ба бонус додан мегирам ман корам ҳаме хел ҳар як панҷе ки мегирад бонус метиҳам ҳар як коре ки мекунад ҳар як ҳунаре ки ёд мегирад ман бонус додан мегирам барои чӣ балки вақт калаш ба ҷо шуд ки илм қатъи кор кардан мешавад як дуюм любой мақсад ба расидӣ туя хушбахт кардан мегирад одам чӣ хеле уверенӣ мешавад як мақсада монд амалӣ кард ду мақсада монд амалӣ кард сеюм мақсада монд амалӣ кард ва худаш ба уже бовари зӯр шуд рафтан мегирад уже энне капитал ҷамъ мекунад дар ҳамон энне капитале ки ҷамъ кард бо уже ман уже мегӯям это твой деньги ти сам управляй ту худат бояд решение қабул кунӣ ту худат бояд ду фикр кунӣ чӣ хеле ин кора карданад ман ҳамин кора тарбия мекунам фарзандтон ба любой аз фарзанди мана биед гӯед ки фалон чи вай шумо ба ҳам ту суҳбат кардан мефаҳмонад ки чӣ ки ҳамин хел кардан дар кор будааст ман хулоса ба омадам ки шарт нест ки фарзандтон ба ҳамон чизе харид ки шумо ба набуд кӯдакитон ба фаҳмидед шарт нест ки мисол шумо фарзанд ба ҳамин одамо чӣ хел мекунад орзу мекунад ки ман мехоҳам ки кӯдакои ман ба ҳамон чизҳое бошад ки кӯдаки ман ба набуд не ин хел орзу кардан дар кор кам будааст ин кам ҳамин хел орзу кардан дар кор ки фарзанди ман бояд ҳамон чизе донад ки ман намедонистам синну соли вай ба фарзанди ман бояд ҳамон чизе кардан тоад ки ман наметонистам ҳамон синну соли вай ба фарзанди ман бояд ҳамон ҷои дунё бинад ки ман надида будам ҳамон синну соли вай ба ин беҳтар будааст чӯба ки он чизе ки мисол либос мегирӣ ва бозиша кӯна шуда мебаравад устод нигоҳ кунед дар ҳамин сухантон дирӯз як ҷавон омад дар ҳамин ҷа ҳамроҳаш писараш буд хурдакак гуфт иҷозат аст дар назди мошинатон расм гирам гуфтам хуб баъд омад расм гирифт баъд тарафи писараш нигоҳ кард худо шоҳид аст дурӯғ намегӯям тарафи писараш нигоҳ карду гуфт ки ман орзу мекунам ки ман натонистам фарзандам барои ман чунин мошин гирад гуфт баданам мурғак дамид дида нигоҳ кунед да ин орзуи ҳамин любой падар ҳамин хеле орзу дорад умед ки ҳамин бини фарзанда тавоно шуд орзу шиканад ки ман ин фарзанди ман ҳамин хел шудан тоест ин фахра ин фахри падару модарай фахри миллатай фахри ҳамай барои ҳамин қадар сеюм чизе ки ман мегӯям ки фарзандтошон ба ёд тиҳанд одаме ки муҳоҷирай албатта китобхона ёд тиҳанд ин албатта ин як қисми тоест ин чӣ гуфтаги гап ҳамон вақте ки ман гуфтам ки ҳар ҳафта план мемонад ҳамон план ба китобхонӣ буданаш дар кор ҳамон план ба кор буданаш дар кор ки берун аз мактаб вақти холе надошта бошад ҳамин кӯдак агар ки ҳамин сал холе монд бозикунӣ аз сар мекунад ҳамин камака холе монад ку бозикунӣ аз сар мекунад характери одам ҳамин вақти холига вақти берун аз мактаба вақти свободнеша чӣ ба сарф мекунад аҳавай фундаменташ мешавад либо вай самостоятельный мешавад либо вай кӯчагард мешавад либо вай музыкант мешавад ёки либо вай кӣ мешавад картёжник мешавад аҳавай вобаста вай мактаба мумкин аълочӣ мехонад бовар кунед вай мактаб ба аълочӣ хонаду берунам мактаб свободный времяша бекорхӯҷагӣ карда гардад характераш всё одама характер важнее чем илмаш ҳамин характер аз илмам важнитарай бовар кунед ана ман бисёр одамо дидагам ки просто ходящий компютерай бовар кунед баъзе одам медонам ки ҳамин умнияй ки якта шогирд дорам ман қазоқистон ҳамин хел умнияй ки не ки ҳаёт ба ягон мода муваффақ нест чӣ ба характер гинилой ҳамин ман питатсия мекунам ва бе ёрдам кунам ки дига шуд дар муддати 8 сол аст ман ва дастгирӣ мекунам дига нашуд 8 сол боз аст шумо призав мекунед чӯба ки характер бар ҳамон гуфтаги ҳамон абу абдулло рӯдаки гапи рост ҳар ки номӯхт аз гузашти рӯзгор низ номӯз аз ҳеҷ омӯзгор чӯба ки вай наметод омӯхтан барои ма хурди ҳамин кора кардан дар кор будааст ёки худо ба гапи хуб аст ки мегӯям ки агар биринҷи оббардор бошад ҳамин медонам ку ман агар донам ки биринҷи оббардор бошад мегӯям ин чӣ гуфта гапай то аст ҳамон одамои калон ин гапҳои мегуфтанд чӣ ман агар донам ки насиҳати ман ин ба таъсир мекунад ман давно мекардам не ки насиҳати ман все равно намегирад
یک پارچه شعری هم هست میگوید که با سنگ ضربی تبر حیف است. بله سرم نه آدم نمیفهم. همین بعضی آدم که خدا نداده سمون فهمیشه در تو کوشی که نمیفهمد. برای ما هر چی با اخلاق خداوند میتونه نیکی حرکت کردن در کار. در تربیت فرزند از تجربه خود یک چی رو آموختم. وقتی که 3 نفر فرزند دارید شرط نیست همش رو آموختن بوده است. همون کلانی رو می‌آموزانید. من دائما همین بعضن چیزها را مادرش کلانی رو یاد میده از این بیشتر خردها یاد میگیرن. بله. چی سوره است، چی شعر است، هر چی نباشه کلانی رو می‌آموزانیم دیگر خردها همش با طریق اتوماتیک می‌آموزن. بله این گفتون دو درست. من یک بار خونه اومدم. خونه بیام همین خونه پارکت همین خونه با بور خطی همین دختر کلانی وای رخت کشیده است. خطا با این خیلی جوجگ میکردیم که این خیلی بور میکشیدیم با یک پای قطع چی میگفتن باز نمیدونم لاتاری بود چی به نماش کیم چی نماش خاطرم برو من آخرم کوادرات میکشم بعد پوچک یک پای قطع ها رفتم میگرفتیم ببینم همون پارکت خونم با همون خیلی کشیده با حیران شدم من گفتم من این چیزا نکنم یگون بار مادرش این کارو نمیکند اگوجو اینا یاد گرفته است بعد دخترش گفتم باشم گفتم تو اینا گوجو یاد گرفتی اینا من کردگی نه مادرت نمیکند این خیلی چیز بعد گفت که دادو گفت کوچه و برمادم بچه‌ها همسایه قطع باز کردیم هم ما با خیلی وای بود خوشبخت بودیم خیلی خوب من خواستم شما به نشون تیم بعد گمون کردم که ممکن دادوم نمیدونن من دادوم با همیشه نشون تیم خدا گمین که آخه با من شسته خیلی قبول کردم خرسندی کردم قندت زن چیز زور یاد گرفتی بیاد خوب بعد استا خواستم که فهمونم و خلاصه کردم که من ای به من قطعی همین چی شد یعنی امروز مثال پارکت به میکشد پگا ابای به میکشد فردا یک جای دیگه به میکشد این ای به من قطعی شد یا که ای به مادرش قطعی یا که ای به کودک پاچی همسایه قطعی خوشا با خلاصه با که خطای من چی با من یگون مرهم فرزند با پیشکی فهموندگیم نه چی کار کردم ممکنه چی کار ممکنه چی فایدهش هست چی فایده بعد گرفتم همین کودک نقص کرده فهموندم میدونی چی خیلی فهموندم من گفتم گوش کن بچم کپیلکت بیار کپیلکش به وای پستن ما هر وقت که پول میدادم کپیلکش به میپرتاف من گفتم همین کپیلکت میخوام که شکنمو پولوش من گیرم گفت که نه اینای منن چی باش میگیره اینای منن چی شما میگیره من گفتم گوش کن خود من این پول که تو کشیدی اوجه 2 بار 3 بار 10 بار که کردی تو همین پول وایرون میکنی همین پول هم پولای فقط دیگر نمود پول من این لباسی که تو با کوچه با که میبری کوچه که برمادی تو همین اگر که افلاس کردن گری همین هم دیگر نمود پول همین هم پولای وقتی که تو من همین لباس تست شلاق کردن گرفت تو احتیاط کرونا استفاده نمیبری من مجبورم که دیگه وقتی که تو میگی که من با ایگروشکا خرید چه خرید نخرم با یک لباس خرم چه که تو وای استفاده وای کردی اسراف کردی بعد گرفتم و تلویزیون نشونش دادم من این پول نه که دیگه نمود پول تو اگه نشکنی من مجبورم که از سر نم تلویزیون من هر یک چیز تکنیک من کوخنی همینا یک بار نشون دادم من ابای اگه تو همین هر خود مارکر خط بور خط کشیدن گری من مجبور میشم که یک سال پس ریمون کنم با این همین پول همینم پولای چه خیلی کمو کپیل کرد چه که ماینی سر کودک بچیش دیگه همونایی که دستش به پول کاغذ داشت یا کپیل کش با مانیت یا و هوای پلاس و این پول نه من یک بار همین دخترچی کلونیم با فهموندگی امی آبلک بر خواب باور کنه خانه همه قدر فرزندای من کلون شدن من یگون تاش ندیدم که یا دیوال به خط کشیده بود یا که من این از ژواچکای و میگن نکلیکا کلی کرده بود یگون چی خیلی گپون است با ما یک تا دوسکا خریده آوردم موندم دوسکا گفتم من این دوسکا برای ریسوانی من این همون با میکنن کشول میکنن چیکار میکنن نکی نه ابوی با نه زمین با یگون جواب نه این خیلی گپون است عکسی که هم گفت شما کلونش یک بار یاد میتید و کلون خودش دیگرش به گفتم میگیرد حاضر ابایای خانه من نگاه کردن نمیشه از پدیه سر میکنن تا ماشین من یک بار فهموندن تو در کار بود کلونش با یک بار کلونش با که همیشه یاد تید کو تمام все باور کنید همین خطر من کودکو کلون شدن من دیگه یگون تاش به نفهموندم دیگرش نه که همین کار یگون بار نکرده من میبینم بعضی وقت اولا میپرسم من میگم که همین کار نمیکنه گفت نمیدونم چی با اما یک بار کلونی من فهمونده بودم که همین چی این پولای فقط دیگه خیلی نمود پول تو همین اسراف نکن ویرون نکن من دوسکا خوی دوسکا با کاش خوی پور کن خوی چکو کن و دوسکا دو قبطه ده دو طرفه راست میگی حتی همون پیاله چایی که دود میبرورد با طرفی کدام کودک هم نبرم نمیرود جیز میگه یعنی همش میدوند این چیز است که همون انمی طور بله خاطرش مونده گیده یک وقت این چیز سوزون بله
بنا میخواد حاضر برای همون همین چیزایی که من مسئله گفتم که من گفتم که اگر لوبای آدمی که دور از خونه دستگیری کند فرزندانش هم چیزا یاد و خیلی یاردمش میکنه خیلی فرزندانش اونا سه تا باید که کتاب خوندن یادن چگونه یگان راهها هستی شما گویید که مثال مردم دهات از شهرنشین خیلی فرق دارن بینش بعضا مصلحت‌هایی که برای آمدین در دهات نمیشود شما چی مصلحت داده میتونید که مثال گویید که مردم شهرنشین شما همین طرف دهات شما چونین مردم جلب کردن کتاب خواندن کودکان مردم شهرنشین هر همین یک ماه با اقلا کودک تو یک کتاب خواند یک ماه با اقلا یک تا کتاب خواند بیرون از درس بیرون از درسش یک تا کتاب مونید گوید من کتاب خوندن در کار باشم بعد من همین ویا یک همون کتاب همون آینده رویه‌ای که میخواد تالنت خدا دادگی است کودک با رویه‌ای که میخواد که همون صاحب پیش برود همون با موافق کند کودک تربیت کرده برود دوم بیرون از درسش البیزت نه یگون جا спортивный вайба группа با نوشتن در کار спорт بعد дополнительный урока با نوشتن در کار همین وقت خالگیش نباشد а بچهای کوهستون با спорт اینقدر رای نرفتم که هم کار کوهستون بسازد نه که هم علم قپت هم کار کوهستون همین اگرات با کار کردن کو با برآمده فرمودن از спорт با قوت ای باور کنید نه ما همین خودم کار کلام شدگی میدونیم چه ایده مثال بیرون از درس مکتبش وقت خالی نداشته بود بچه کوهستون انا نه که بچه همون کوهستون با هم همون کوهستون با چه خیلی زندگی پیش بردن یاد دادن در کار بچه شهر با ما میخواد با همین هر یک فنی که ما مکتب میگذاریم وای فن هم تو برای زبری روانی نیست خطایی که ما همین جمعیت با پیدا شده چی مثال کودک با 5 میمونن اگر که همون گفتگی معلم تکرار کنند یا که همین учебник با نوشتگی چیز تکرار کنند 5 میموننش یا رنگ دیکتافون میشه همون کودک رنگ دیکتافون точно خاطرت بدار تکرار کن تو 5 انا ما باید که همه تربیت کنیم که در جمع مکتب با ما خود پدر و مادر زاینترسовані بودنش نکنه همین کودک دیکتافون با وای نشد تبدیل نیابد وای کودک باید که دیکتافون با تبدیل نیابد وای باید که همین چیز فهمد چیزا مثلا هر یک فنی که در این مکتب است وای هر یک فن به حد ضروری حیات با من مثال математика задача мемона ва задача ҳал кардан дар кор барои ва задача ҳал кардан ё ки муомила ё чи ҳар хел решаҳои формулаҳои хотир ба овардан дар кор дуруст ана кун ҳамина биёри ҳаёт ба пеши шумо задачаи маълумоти олӣ гирифтан чӣ хел ҳал мекунӣ ҳаёт ба занг гирифтан тӯй кардан чӣ хел ҳал мекунӣ ҳаёт ба хона кардан чӣ хел ҳал мекунӣ ҳаёт ба чӣ хел чӣ гум зиндагӣ хуб кардан чӣ хел ҳал мекунӣ фарзандот ба маълумо ҳамино задачаанд ҳамон математически задача наминоам همون با هم کودک پیشش به задача موندن در کارو فقط گفتن какой твой план план چی من میگم که من میخوام که این خیر من میخوام велосипед خرم хорошо این آرزوی تو здорово хорошо план چی как وای فکر کردن یاد گیرد همون چی وقتی که مکتب میخونن ماتематика уже خونه با گفتن در کار хорошо برای همین آرزوت برسیدن ну که نقشه کش план چی هم ماتематика خونده استودی مکتب اینجا به استفاده کن چه خیلی تو همین کارک برای که مثال همون велосипед خرید خیلی چند پول در کار ها برای این پول کردن چیکار کردن یگون چی یاد گرفتن در کار یا هنر داشتن در کار хорошо کدوم هنر از کجا یاد میگیری همون سخیمه کلاش به جا شد хорошо من این کارو میکنم اینقدر کنم اینقدر میشد من کودکام همیشه یاد میتیم من دخترچم روز گفت که تلفنم گرفت من گفتم پلان چی حساب کرده برام گفت که یا که 48 تا 5 گرفتنم در کار یا که فلان کارا کردم در کار اوج سه وریانت من پیشنهاد کرد من گفتم دیلای تو نکنند من نمیگیرم چی با که وای من سرش به جاشونش در کار که любой چیزا نقشه کرده حل کردن میشه любой задача любой آرزو برس نمی همین کارا باید که من شما یاد تیم من همین قشلاق بام گاو مال دارد دو تا گاو ما میبینم دو تا برام تربیت میکنم اق میشه یک تا ما همین خیلی میکردیم من قشلاق با که مادرم میگفتن که همین سال مادرم من بعد روی خط میدادن صنف 6 7 بودم من همین روی خط میدونه چی سو بود همین روی خط با صد یک سال расходهای خوجگی ما قشلاق هر روز بازار نمیریم یک بار ماشین خطی میریم میبریم با همین تموم یک بار مثلا اونجا با دو ماشین پریس انا 100 لیتر افغان 200 لیتر 200 کیلو برنج مثلا همینا همش بود با اگه که توی پوی خواهرام بود یا چی بعد منویسم 300 کیلو شیرینی 500 کیلو افغان وای برنج وای همه قبیسون 2 تن آرد همین یک سال چیز مینوشتم مادرم با من با میدادم میگفتم بچه‌م چه خیلی حل میکنی من صرف 6 7 میخوندم همین چی دست من بود من میشسته اوله میکردم ها که من
10 та гӯспанд дар ин ту бунам оғалба 6 моҳ пас тарбияш кунам меққа мешад. Агар ки биёрам барои ин 10 та гӯспанд тарбия кунам, ман ба 20 хар алаф даркор. 20 хар алафа кадом вақт ман ҷобаҷо мекунам, графикам ба ки ман мушоҳида накунам, а кадом кӯ оварданам даркор. Ҳамин якдигараш қад хуша кардан даркор. Ҳамин способност одам ба пайдо шуда мебуравад амто. Фаҳмидед на? Ҳамин способност майни сарвай ба ҷо шуда мебуравад. Ба вақте ки ман шаҳр омадам соли 95 натуистам хундан, партон пул набуд, хунин вай буд, натуистам хундан. Пристройка ҳамин чи будагио нест шуд, ба 2-3 бор пуло али шуд ку. Ба ҳамин пеш нест шудамаш. Баъд фақат чӣ фикр мекардам? Как сделать? Как сделать? Чӣ хел ин корро ҳал кардан? Чунки як кас қарз гирифтан шарт нест. Ҳамин модел калиди сар ба ҷуло шудан. Ин мисол математика. Ҳозир гуфтагим математика. Биед ман мебиям физика, ё мебиям химия, ё мебиям химия. Химия чи ай? Химия ҳамин сафед сиёҳ қати аллараш кунед, на сафед мешад, на сиёҳ. Як ранги нав пайдо мешад. Дуруст ме? Ин чи гуфта гап? Любой элемент дига элемент қати алиш карда, як элемент нав пайдо шуда мегирад. Ин фарзанд бак майни сараш ба ҷо кардан даркор ки тамоми ҳамин маҳсулоте ки ту дидани ҳамино результати фикронаи химия ай. Мана мисол ҳам ту нигаҳ карда бинед любой йогурт. Ҳамин йогурт просто гирифтану мевая сметана қати хуш кардан. Шуд йогурт. Дуруст меохе? Любой чиз ҳамин гирифта бинедага ҳаме хӯрока айме, лекарства айме. Ҳамин дороҳо ҳамаш якдигараш қати алиш шудаги ай. Лекарства айме. Мана ин материал айме, мана ин материал айме, ин айме, ин чи айме. Ҳаме результати фикронаи химия ай. Аввал фундаменташ мактаб ба пайдо мешад. Ту агар ки ҳамин чи ба ҳавасат аст, ҳамин корро мефаҳмӣ, карданги. Мана мисол гӯям физика, мана ин техника, мана ин та мошин, мана ин чи, мана ин телефон чи ай телефон? Телефон чи? Ин физика чи? Ин продолжение забуни одам. Мошин чи? Продолжение почаки одам. Одам фикр карда гуфт ки чӣ хел кунам ки ман 1 сола раҳи мерафтаги ман 1 маҳ баравам. Самолёт ин почаки одам. Ҳамин физика. Как ускорит? Как по-другому делать? Как? Ҳамин оборудование, мана мисол сохтани мана ин чизо. Ҳамин физика. Ва медонед ҳамин чизо манам одамо бисёр мепурсад, мегӯяд ки кадом илмо бисёр таг. Ман мегӯям ки техническое знание. Техническое знание гир, гуманитарное любой момент гирифтан успеҳ мекунӣ. Ҳамин шерхуния любой момент ёд мегирӣ. Ин гуманитарное, ин философия ҳаёт ба бақувват бошад, шуд. Не ки ту техническое знание бисёр гир. Тамоми чизе ки дунёба мебинед, ҳамаш результат техническое мишление. Тамоми чизе ки диданед. Гуманитарное мышление муносибат месозад, отношения месозад, мисол чи гум душевное равновесие месозад. Тамоми чизе ки дида истодед, ин биология бош, ман ин растения, ман ин чи ҳами вайба медорад. Ман ин мошину, инженерию, гейсу, ҳами чизе ки мебинем ман шумо. Технология ки мебинем, ҳами лекарстве ки мебинем, зданиҳое ки мебинем, архитектура, ҳами результат техническое мышление. Барамон любой фарзанда гуфтан дар технически ёдги ҳаёт ту ба гуманитарная худаш ёд метия. Ҳаёт ту ба гуманитарная худаш ёд метия. Маҷбурат мекунад, ёд мегирӣ. Амин дата шердуни басат аст. Не ки вақте ки ту ин ҳар душа якҷоя карда мехунӣ, да ти просто герой, ту просто чудесный одам. Чиба ки фаҳмиши ту, ақли ту, тавонои ту пухта мешад, да мағзи ту пухта мешад, дарони ту пухта. Ин беҳад зарур. Барои ҳамин направлениҳо фарзанд тарбия кардан дар кор. Ин чи тем боле ҳамин халқи мо ба ку, халқи мо ба ҳозираш ба, ҷамъияти мо ба, именно ҳамино намераса. Беҳад сахт намераса. Беҳад сахт намераса. Шумо представ, агар ки мо мисол 1000 та инженер ба қад дошта бошем. Худатон тасаввур кунед. Просто ҳамто тасаввур кунед. 1000 та мисол гӯем. Агар ки мо мисол гӯем 1000 та технология ба қад дошта бошем, 1001 та продукт месозад. бовар кунед ана. Ҳамин кӯҳои мо бам як чи будаги сохе. Ҳамин вои мо бам як чи будагист. Ана 1000 та математики бақувват тамом кардаги бошад ки не ки ҳам ту уровни зубридовани математика набошаду, мишлени математика дошта бошад ки инженерная система фаҳмад. Соза структура, халқи мо тавоноша ҷамъ карда, якдигаш қати кор кунад. Медонед чӣ қавободиҳо мешавад? Ман медонам ки халқи мо бедор шуд. Як соле ки ману шумо кор карданем ку, вай майни сари ин мардум ману шумо бисёр чизи тавонад ҷо кардем. Ин мардум дига он хеле пешиш зиндагӣ намекунад. Чӣ ба? Ақлаш пурра мешад. Ҳамин одам ақлаш пурра шавад дига хелай. фаҳмишаш дига мешавад. Фикронаи сарватмандӣ пайдо мешавад. Вай камбудӣ ҳаст. Камбудия ки дидӣ, одам ки фикри тавоное кард, вай камбудия ислоҳ кардана фикр мекунад.
одаме ки фикраш хомай камбудия мебинаду намеша гуфта мешинад одаме ки мағзаш пурра шуданга ақлаш пурра шуданга ва любой камбудия дид ҳава ислоҳ карда пеш ба рафтан мегирад ҳамон хел кардан дар кор ҳозир мана ҳозир шумо нақл кардед ки дар бораи минасол вай якта ҳамватаном ки вай одам омода мактаб кардам ман хеле хурсанд шудам чиба ки мактаб ин фундаменти ки халқи мо дига мекардаги чи мактаб дига он чиз дига не ҳама биёд мисол мактабҳои беҳтарин ҳамин муаллимо муҳтоҷ нашад муаллимои хуб ин чизо ҳамин агарки омӯзгор фикри пула накунад аз сидқи дил кӯдак ба дарс додан метод барое ки вай фикри пула накунад омӯзгор ба шароит сохтан дар кор акор ина халқ карданаш дар кор халқу давлат якҷоя шуда карданаш дар кор ҳама омӯзгорҳои хуб бисёрай омӯзгорҳои нағз бисёрай ман медонам хай баъзе одамо мегӯн танқид мекунанд ки якабе системаи образования мо ганда системаи образования ҳаме танқид мекунанд россиянам россия танқид мекунанд ки системаи образования мо ганда қазоқам мегӯн ки системаи образования мо ганда узбекам мегӯн ки системаи образования мо ганда ҳамин кадом тарафи дунё ман нарафтам ҳамин гапе мегӯд кадом тарафи дунё нарафтам куҷо нарам ҳамин гапе мегӯд не ки ман диданам ки ҳаракатошон ҳайку хай ганда гуфтан дар кор не ганда гуфтан дар кор не агар ту медони ки чӣ хел нақстар кардан биё қабати мо боисто кун биё қабати халқа мо боисто кун не ки наметоӣ кардан нагӯ ту наметоӣ микора кардан нагӯ ҳамон чизе ки ту худа таъсир кардан наметоӣ вилоят кардан наметоӣ худат омада ягон беҳбудӣ кардан наметоӣ нафасата гирифта гард адаста намебиёд ку нагӯ ман диданам ки беҳбудӣ ҳаст ман чӣ дида истодам хеле беҳбудӣ аст хеле ҳаракатҳо ҳаст барои ҳамон ман боз бори дига чанд барнома ба гуфтам бо мегӯм ҳамин 10 солае ки до 2030 ҳай ин 10 соли прорив ай барои тоҷикистон касе ки ай боди нафаҳмад чиба ки албатта бачаҳои ба ақл бисёр шудага бачаҳои ба фаҳм бисёр шудага аста ҳамин одамо ободӣ кардан мегирад шароит уже ҳамин ба наздик шуда истода худо ба шукр беҳбудиҳо бисёр шуда истодааст барои ҳамон ман дилам хеле пуррай бисёр одамо мегӯянд мана мегӯянд ки муаллим шумо ҳама позитивни ҳастед ки ман мегӯям ман бале чиба ман чиба негативни бошам чиба ки негативни ҳосил нест ягон результат нест кардан мегирӣ меҳнат мекунӣ действия ҳамин гуҷое ба ки дигаргунӣ нест дигаргунӣ вакси чӣ ба намешавад там происходит бездействие ҳамин гуҷое ба ки дигаргунӣ нест ҳамонҷо ба амал нест амал кунед ҳама вақт дигаргунӣ пайдо шудан мегирад пеш аз хайру хуш кардан ҳамин дар бораи позитив дар бораи ҳамин чиз сухан кардед як роли ки шумо бисёр машҳур аст ки баъзеҳо ҳамчун масхараомез мефаҳманаш баъзеҳо ҷиддӣ мефаҳманаш мегӯн ки если денег нет улыбайся да самое главное ки говорят самое главное ҳава мегӯн коха вай вирусный ролик ва ман вирусный ролик вай зиёда аз садҳо миллион набор кардагия тамоми дунё ба вай тамоми миллатҳо гӯш мекунад бисёр давлат дунё ба анакун инам ранги ҳамон рубоиҳои Умар Хайём рубои Умар Хайём агар ки одаме ба фаҳм гӯш кунад ва як фалсафаи динӣ як фалсафаи ақли бузург дорад алкаш гӯш кунад гумон мекунад ки дар бораи арақ гуфта истода барои ҳамон вай ролики манам ҳамин хел вай ролики одаме ки ҳамон ситуатсия ба афтад ку баъд мефаҳмад одаме ки вай ситуатсия ба нафтида вай намефаҳмад барои ҳамон баъзе одам гум мекунад ин прикол аст чи ай масхара естественно не ки он одаме ки ина ҳамчун масхара ҳисоб мекунад вақташ мебиёд ҳаёт ино як бор ҳамон ҷоя мерасонад баъд ино мазмуни ин ба мерасад вақт дар кор чандин одамо ман ба омада ҳамин гапа зад чандин одамо худаш омада гуфт ки ман гуфт акун фаҳмиданам вай ролики шумоя чӣ ба гум ага мегӯди ҳамақа қарздор шудам азоб кашида истодиам ки ҳамақа проблемаам бисёранд ки шаб дар ҳамин стол ман консултатсия додам ман ҳамин шаб як одам аз Андиҷон омада будан ҳамин ҷиба бизнесмени калон обороташ 7-8 миллион доллар як сол ба бечора анча қарздор шуда 7 сола корам мегӯянд муаллим аста неш шуд байни як сол ба ҳам як соли карантин ба 1 миллион 800 ҳазор доллар қарзаша зиёдтар даже 1 миллион 800 чиқа пул некитиям банкрот шудам пул некитиям
ман мегӯяд муаллим 1 сол аст думи шумо гашта истодам нав шумо ёфтам омадам. Гуфт ҳамин таги 1 сол боз аст ман ганда азоб дорам. ҳамин ваё кредиторо телефон мекунад, банк телефон мекунад, ана ваё телефон мекунад одамое ки ба пул додагӣ. Бизнес беҳад қин аст. Барои ҳамон ана ҳамин хел одам вай ролика ранги доруи дил ҳис мекунад. Ана оне ки гум мекунад ки юмор аст шавад бифаҳмише. Вақт дар кор. Тақсим кардани илм ин як чизе ҳаст дар бобати сабобияташу фоидаш беканор аст. Ва мегуфтанд ки устод ба монанди шам аст. худ месӯзаду ба дигарон равшанӣ меандозад. ба ин хотир парвардигор қадри устода, қадри муаллима инқадар баланд кардааст. ёд доред ҳама дар дуо мехонем вақте ки аллоҳума мағфирли вали волидан вали устодин. алоҳида устодро зикр мешавад. ме ҳама унҷа дигар касо нест. дар қатори падару модар устод алоҳида меояд. яъне ки дар зиндагии мо устод нақши зиёд дорад. ман ёд дорам, инро аз рӯи вай намегӯям, модарам муаллима ҳастанд. 1 солу 8 қариб 2 сол бепул вақте ки муаллимо пул надод баъд аз ҷанг ҳама бас карданд. аммо фарзанди ҳамон модар ҳастам ки номус кардану 2 сол беягон маош кашол мебаромаданд, кашол мефаҳмуданд. ягон дирам пул не ба хотири номус ки фарзанди диёр бесавод нашавад. бесавод нашавад. шиками гурусна мебаромаданд. ман навбат месодам барои хлеб, анамин қадар хлеб мегирифтам. бо ҳамун ҳам омадан гӯшакаша хурда меомадам. ман ёдам ҳаст ки модарам бароям ҳамин чизҳоро мегуфтанд. аммо ман фахр мекунам ки фарзанди устод ҳастам ва ин манзарате ки парвардигор барои устодон додааст ин беканор аст. худо нигаҳбонтон. худо нигаҳбонтон. ҳар гул нишони рӯи муҳаммад аз ҳар гул ояд бӯи муҳаммад дар назди ошиқ хуштар зи олам як зарра хоки кӯи муҳаммад дар назди ошиқ хуштар зи олам як зарра хоки кӯи муҳаммад آمد محمد رحمت به عالم رسولی هادی نبی خاتم درود ما را بر روح پاکش رسان خدایا تو خود دمادم درود ما را بر روح پاکش رسان خدایا تو خود دمادم. برنامه چشمه امید با سعید مراد давлатов هر روز شنبه در شبکه‌های دی فیلم.